بله دوستان عزیز یک خونه دیگه 5-10 با 4-8 دایان гадоев поли оҳак задага иш бо ранги не хеле дура бовар кунед накунед ин оҳак як поли ахмақ аст ина нигоҳ кун ин ҳолатҳои мехезони шамо ҳолати хезондан шояд ки чӣ қадр тавар кунед переделка кардаем ду дар маҳкам ина ин тарафаш наҷаш бо ба бел бел таваққати фақат оҳак ина ин тарафаш переделка кушид барои ҷабу дуҷадаш ин барвақт переделка кардага ана оҳака тарзи хезонданаш хай хулоса ина ин ҳолати пешинаи ин хонара ина бинед баъди реҳонша бо нишонтон метавем баъди ҳолаша мебинед тамошо ина иҷаза ҳозир оҳак пони хезондагиай гурунтовка ба клей пба кардагиай пони хеле даъваи навордид хеле оҳак дошт уна откоси дардоролиам хулоси гап ки оҳакра мехезонӣ гурунтавад мекунӣ ба клей пва баъдан ки қоқ мешавад баъд натиҷаи шпаклёвкара сар мекунӣ ина то охири наворро тамошо кунед бо иншоаллоҳ ки мебинем ки бо буди шишда чӣ мешавад баъдан бо ногуфта намона ки паталокш фанерай краскаи маслин дора идам рисунка мешавад отдельни видео мекунам мепартам тамошо кунед нушани ина комнатара шумо чӣ хеле ки диде синкаи задагӣ бад аями савз аями кабути сиранг намо хезондемаш хезондагиша диде иҷа шпакловка ду слой ҳойдавӣ кардагӣ полни хонаи на тайёрай паталокшам як слои як краска кардагим яъне ин дар шабаҳо хотири откосиша накандаем ки ин дар алиш мешавад ин дар ози алиш мекунем дари нав мечаспонем дари россия аямо сифед хирако хулоса ин ҳамин хонае ки мо гуфтем ки шумо нигоҳ кунед чӣ хеле меояд ин иҷа ки то шпаклёвка шавад баъдан бо ҷа ремонтҳои чӣ мешавад давомша тамошо кунед ина дӯстони азиз тарзи сабират карданша гуфтем ина нигоҳ кунед ина тазиқ шудаш ина тарзи сабират карданаш аввал ин майдака мемонем баъд ин майда гира мемонем ина мемонем афо меорем баъд навбати калон ина калон мемонем хулоси гап баъди ин ина шкофи баъингида мемонем ҷа сетаи дорад ина ӯ шакли адигар ки иша нехе мемонем адигар намекунем гилмуна равигиша меоем ростиша мемонем ина ин тарафша баъд ина иша тако мекунем штоби ҳам давдура ҳам ида мешавад ки намхеле тарзи сабират куниш Amigo, tira, né? Nossa. Что пришли, я опять не слышал. Nelle pompe come una i sono andato a guardare un po' già capisco.
Ana doston aziz uzorni vali ki namiyon gili vali kaki 3 litr emulsiya siyada 4 ta koli emulsiya safida 4 ta koli siyada dokhim ina misleti siyah hay agar ki bu foraton ki navodo da kanali mo tez tez dumre shoma tamsho kunim khob ahra barin khob akhna ego che bigin like ro abjkhim hadiri chalkani daimo whatsapp ro ona ro pam khala mo tez tez navodo pastan bigin shoma tamsho kunim bukhoyim ki agar bo khair motor kunim numro asta mujad kunim whatsapp da nek agar na khod prosta tamsho kun rahat ki bo kamtari raskhod mishan va diga kheli raskhodoy kalon khati namishon بعد شپاکیلوفکا اینا گل زدگیم شما دیدین که رنگش چند لیتر بود چند کولر داختیم خلاصی گپ که خونه را دیده که پیش آهک داشت ما آهک خیزوندیم گرونتوفکاش کردیم بعد گرونتوفکا ما شپاکیلوفکا کیم شکرید کیم گرونتوفکا کیم بعدا همه گلازیم که طرز زدن همی زیاده سی نورد همی کانال هست буд рӯйна тамошо кунед бисёр гили валикакира суроғ мекунед иншааллоҳ ки бо дига намуди гило дига намуди сурето бо хеле типа ремонтои хайтикори ҳами гили валикакира ба усулои нав истифода мебарем тамошо кунед то ки ҳаловат барем баъдан кадоме даки маъқулаи хеле навро шумо хонара диде ки ҳами хона оҳак дошт мо хезондем на ба чӣ дастур овардемши қафасонаш кем то рисункҳои паталок шазем خلاصی گپ که کاملا خیلی ремонт معقولای ایوداش نمیبره نمی نمره دا واتساپ ایمو هسته همونجا دا مراجعت کنین با همونجا دا سوالاتون دا جواب میگیرین نرخ نوشا در همونجا میفهمونیمتون خلاصی گپ که نه دیده با انشالله که دستگیری هم فراموش نمیکنیم